блогерое ки медонем ки ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ ба мисли номаи аъмолтон мемонанд, вале бо вуҷуди ҳамин вақте ки дар корҳои хайр атметитон мекунанд, даъваттон мекунанд ки ягон кори хайра падилитса кунену история монен, ё ин ки ҳамин наворое ки одамои гумшудара ман видео мекунам, ё дар Москва ё дар Тоҷикистон гумшудагии одаморо видео мекунаму илтимос мекунам ки ҳамин видеоро падилитса кунен ё история монен, то ин ки ҳар чи зудтар ҳамин одам пайдо шава. бетарафӣ мекунен, как будто дидагӣ нестен, атметит караги мана, нависондагӣ мана как будто дидагӣ нестен. Фаромӯш накунен ки рӯзе мешава бо мурури вақт, бо мурури замон ҳамин шабакаҳои иҷтимоитон ай дастон мерава, ай байн мерава, ё ин ки заблокировать мекунанд ша, ё ин ки ҳамин шабака ай байн мерава, вале ҳамин корҳои хайре ки мо шуморо даъват мекунем, агар ки шумо иштирок кунед, савоби ҳамин мемонатона. барои ҳамин бетараф